салом ҳамдиёрони арҷманд. ҳимояи ҳуқуқу озодӣ ва ҳаёту саломатии шаҳрвандон рисолати касбии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳисоб рафта, дар ин самт фаъолияти милитсия мақсаднок ба роҳ монда шудааст. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва ба ҷавобгарӣ кашидани афроди ҷинояткору ҳуқуқвайронкунанда маълумот медиҳад. дар студия бо шумо ман нусратулло маҳмадзода. ҷиноят ҳеҷ гоҳ пинҳон нахоҳад монд ва ҷинояткор дер ё зуд ҳатман сазои кирдори содир намудаашро хоҳад дид. дар натиҷаи доир намудани маҷмӯи чорабинҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе 2 нафар гумонбарони ҷинояти одамкушӣ дастгир гардиданд. боздоштгардидагон соли 1992 бо истифода аз силоҳи оташфишон роҳбари яке аз корхонаҳои кимиёии ноҳияи ёвонро ба ҳалокат расонида буданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон сироҷиддин шакурӣ аз риёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри душанбе. яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти милитсия ошкорнамоии ҷиноятҳои солҳои пеш ба шумор меравад. дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи шоҳмансур ҷинояти одамкушие ошкор карда шуд, ки он беш аз 32 сол пеш содир гардидааст. содиркунандагони ин ҷиноят назару фахриддин тоҳирович соли таваллудаш 1967 ва намозов ашур пирназарович соли таваллудаш 1960 пас аз гузашти солҳои тӯлонӣ дастгир карда шуданд, ки акнун умри худро бо ҳасрату надомат бо адо намудани ҷазо дар пушти панҷараи маҳбас сипарӣ хоҳанд кард. дар натиҷаи тафтишот муайян карда шуд, ки гумонбаршавандагон аввали моҳи декабри соли 1992 бо мақсади роҳзанӣ хоҷаев ислом соли таваллудаш 1944, ки он замон ҳамчун шахси бонуфуз ва роҳбари корхонаи коркарди нуриҳои минералӣ дар ноҳияи ёвон шинохта мешуд, аз манзили истиқоматиаш рабуда бо истифода аз яроқи оташфишони автомати калашников ӯро ба ҳалокат расонида воситаи нақлиёти тамғаи ваз 2106-ро тасарруф кардаанд. гарчанде ҷинояткорон то ин замон дар озодӣ қарор дошта борҳо имконият доштанд, ки оид ба ҷиноятҳои содир намудаашон худ иқрорӣ намуда ҷурми худро сабук созанд, вале маҳз кинаву адоват ва эҳсоси худбоварӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ пинҳон шудан онҳоро намегузошт, ки ҷиноятҳои содир намудаашонро қоил шаванд. маҳз дар натиҷаи коркардҳои оперативии милитсия ҷурму гуноҳи онҳо пурра ошкор ва адолат барқарор гардид. айхонаш гирифта мо бурда дар мирамшоҳӣ фармон дод хонумин ки паронем 2 тир ҳаму шикамаш задем, як тири дига ашур зад. Хорда гирифт дар музаш сиқида дастам кишид автомата гирифт, як тириш зад. баъде ки фридша дарада нёка ҷимидоса бо контролни паронша. айни замон оид ба ҳодисаи мазкур дар асоси модда 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ ҷоннок карда шуда дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди тафтишот қарор дорад. сокини 28-солаи ноҳияи темурмалики вилояти хатлон нерӯи ҷавониашро ба коре сарф намуд, ки сарнавишти ӯро доғдор сохт. боздошт шуда баъди ҳамагӣ 3 рӯзи кори дар корхонаи мурғпарварие воқеъ дар ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд ҷинояти дуздӣ содир кардааст. оиди ҷинояти мазкур подполковники милитсия акбар шарифӣ аз риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд гузориш таҳия кардааст. шаҳрванд азимов раҷабалӣ файзалиевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти танобчии ноҳияи темурмалики вилояти хатлон ҳамагӣ баъди 3 рӯзи корӣ дар корхонаи мурғпарварӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муҳиддинов воқеъ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дуздӣ содир намуд. дар асоси аризаи роҳбари корхона баҳриддин абдуллоев ҳайати шахсии шӯъбачаи милитсияи сомғори шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар пайи ҷустуҷӯ
ва пайдо намудани ӯ гардид ки баъди тасарруфи 97 000 сомонӣ ҳудуди корхонаро тарк намуда буд. Ин миқдор маблағи пулӣ аз суратҳисоби ҳамёни электронӣ дуздида шудааст. ҷустуҷӯ ва ҷараёни муайян кардани макони будубоши гумонбаршуда Раҷабалӣ Азимов 2 рӯз давом кард. Аммо дар ин фурсат аллакай 60% маблағи пулиро номбурда ба манфиати шахсӣ сарф кардааст. маблағҳоро якчанд қисмаша дар роҳкиро, дигараша дар меҳмонхонаю дар марказҳои дилхушию фароғатӣ худи шаҳри Хурҷанд ва шаҳри Душанбе расход кардам. Сарф кардам. Чанд рӯз давом кардан ин фароғатӣ? 2 рӯз давом кард. Рӯзи сеюм бо якчанд қисми дигар расход кардам ва ба даст омадам. ҳангоми дар ҷои кор қарор доштан гумонбаршуда Азимов воқиф мешавад ки тавассути барномаи бонкии Душанбе Сити ба ҳамёни электронии масъули корхона Беҳрӯз Абдуллоев 97 000 сомонӣ маблағи пулӣ ворид шудааст ва назди худ мақсади тасарруфкорӣ гузошта ҳангоми хоб будани ҳамкораш телефони мобилиашро гирифта аз сабабе ки қаблан тарзи кушодани рамзи онро медонист аз суратҳисоби ҳамёни электронӣ ин маблағро ба суратҳисоби худ мегузаронад. айни ҳол шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи як вазорати кори дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба кирдори Азимов Раҷабалӣ Файзалиевичро бо моддаи 244 қисми 3 банди А, ин яъне дуздӣ, тасарруфи ниҳони молу мулки ғайр бо расондани миқдори калон ба шаҳрвандро бандбаст карда нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. гумонбаршуда маблағро тавассути банкоматҳо гирифта қисман бо асъори хориҷӣ иваз ва ғайри мақсаднок сарф менамояд ва баъди аз ҷониби милитсия боздошт гардидан қисме аз он аз ҷумла 16640 сомонӣ, $1400 ва 60,000 рубли русӣ ҳамчун далели шайъӣ аз ӯ гирифта шудааст. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс оқибати каҷрафторӣ мебошад. дар натиҷаи мушоҳидаи оперативии кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд далели фарзандфурӯшии ҷавонзани 26-сола Сабзина Турсунбоева сокини ноҳияи Аштро ошкор намуданд. бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси баривази $15,000 амрикоӣ қасди фурӯши духтарчаи 2 моҳа доштани ин модари фарзандбезор милитсия ҷинояти мазкурро пешгирӣ кард. шарҳи ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи кофтуковии ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд далели фарзандфурӯшии ҷавонзани 26-сола Сабзина Турсунбоева истиқоматкунандаи ноҳияи Аштро ошкор намуданд. милитсия бо ташкили харидори сунъӣ кӯдаки навзодро аз иқдоми нороҳаткунандаи модар ки метавонист ба тақдири минбаъдаи кӯдак ва ҳаёту саломатии ӯ таъсир гузорад пешгирӣ намуд. шавҳарам ҷудо шуда омадам ба хона. خواستم که همون مادر خانشانده ایستم. خواستم که بچه‌مو فروخته یک خانه گیرم. тифл фарзанди нахустин ва аз никоҳ таваллудшудаи зан буда айни ҳол оила пош хӯрдааст. тавре аз нишондоди гумонбаршуда бармеояд мақсади ӯ ба даст овардани маблағи пулӣ аст ва бо ҳамин хотир хурдсолро мехост фурӯшад. аммо бо гирифтани ахбороти оперативӣ милитсия нагзошт ки нақшаи носолими дур сохтани фарзанд аз муҳаббати модарӣ амалӣ шавад. дар шароити идорашавандаи оперативӣ ҳаракатҳои ҷиноятӣ гумонбаршуда зери назорат қарор гирифта баъди қабули маблағи мувофиқашуда номбурда дастгир карда шуд ва нисбаташ бо моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. интихоби роҳи ғайриқонунӣ даст кашидан аз тарбияи фарзанд сарнавишти модари раҳгумзадаро дигаргун хоҳад кард. таҷрибаи ҳаёт исбот кардааст ки шахсони ба ном мушкилкушо дар ниқоби дуохон фолбину ҷодугар фаъолият карда бо ваъдаҳои хаёлию бофта мардумро ба гумроҳӣ мебаранд. паҳлӯи дигари ин гуна хизматрасониҳо авҷи ақидаҳои хурофотпарастӣ дар байни ҷомеа мебошад. кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар самти пешгирии кирдорҳои мардумфиребонаи фолбинону ҷодугарон ва ошкор кардани мардумфиребиҳои онҳо чорабиниҳои мақсаднок доир намуда чеҳраи боз 4 нафар машғулшудагони ин амалҳои номатлубро ошкор намуданд. инҳо Раҳимов Илҳомҷон Саадуллоевич соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри Ваҳдат, Неманжонов Раҳимҷон соли таваллудаш 1981 сокини ҷамоати деҳоти чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ
муроди алиева лола соли таваллудаш 1973 сокини деҳаи саричашмаи шаҳри кӯлоб ва маҳмадҷонова дилбар соли таваллудаш 1962 сокини шаҳри ҳисор мебошанд ки маҳз бо дуохонӣ фолбинӣ сеҳру ҷодугарӣ гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ бахткушоӣ ва дигар амалҳои гӯё фавқулодаи худ машғул буданд. ҳар кадоме аз ҳуқуқвайронкунандагон дар ҷои зисташон ва маҳаллаҳои гирду атроф ва берун аз он бо дуохонӣ ва шеваҳои макоронаи мардумфиребӣ ва истифода аз яшоҳои гуногуни карахт ба сокинон хизматрасонӣ намуда даромади пулӣ ба даст меоварданд. услуби корӣ ва хизматрасониҳои дастгиршудаҳо фарқкунанда ва ҳар кадоме ба таври худи онҳо гӯё боварибахшу ҳаққонӣ мебошанд. аммо шаҳрвандони оқилу соҳиб маърифат хуб дарк менамоянд ки ин тавр нест ва истифода аз хизматрасониҳои ин гуна афрод инсонро ба гумроҳию хурофатпарастӣ мебарад. бо роҳи нами фиреб гарму хуне ки дуохонӣ қайтармакунӣ таштокнависӣ ҳамин одаморо табобат мекунам. тумори барои фарзанддор шудан духтаро барои фарзанддор шудан ҳамин нархаш 150 то 150 сомон. ира чиқадр истифода мебарад? ира ҳамин тумор мекунад дар танаш истифода мебарад. вобаста ба ҳолатҳои мазкур бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда нисбати чунин нафарони мардумфиреб чораҳои қонунӣ андешида шуд. ба ин монанд дар натиҷаи доир намудани чорабинҳои мақсадноки оперативӣ аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон сокини 55-солаи ноҳияи кушониён бо гумони машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ боздошт гардид. гузориш дар ин хусус. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки нафарони ба ном фолбину мушкилкушой бештар занону ҷавондухтаронро ба доми фиреби худ мекашанд ва ин нафарони содаву гумроҳ бо мушкилоти бахткушоӣ гарму сардкунӣ бефарзандӣ ва пеши ба ном фолбину муллоҳо мераванд ва гӯё корашон ҳал мешавад. вале то ба ҳол дар ҷомеа чунин мардумфиребони ба ном фолбину мушкилкушой ин амалҳоро пешаи даромаднок барои худ интихоб намуда мехоҳанд аз ин ҳисоб зиндагии хешро сомон бубахшанд. дар натиҷаи амалинамоии чорабиниҳои оперативии санҷишӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон шаҳрванд Тағоев Раҷабалӣ Турсунбоевич ки худро дар байни мардум ғайбдону табиб муаррифӣ намудааст боздошт гардида фаъолияти мардумфиребонаи ӯ ошкор карда шуд. Тағоев Раҷаб низ аз ҷумлаи нафаронест ки ба боварии шаҳрвандон даромада шахсони зиёдеро ба доми фиреби худ кашидааст. ном бурда сокини ҷамоати деҳоти орёни ноҳияи кӯшониён буда 55 сол дорад. ин нафари мардумфиреб ба таври ғайриқонунӣ гӯё ба табибӣ вале дар асл ба фиреби занону мардони зудбовару хурофотзада машғул шуда шаҳрвандонро дар манзили истиқоматиаш қабул намуда аз онҳо бар ивази маблағҳои пулӣ бо роҳи дамандозиву оби қайтарма ки гирифтори бемориҳои рӯҳӣ, фишорбаландӣ, дарди сутунмӯра, дил ва ҳатто безурётиянд кафолат медиҳад ки ба онҳо шифо мебахшад. ҳоло он ки ӯ ба ғайр аз 2 ояти Қуръони маҷид ки ҳатто ин 2 оятро дуруст хонда наметавонад ба зеҳни нафарони корафтода худро ҷой додааст. таассуфовар он аст ки бархе шахсони зудбовар ба ин амалҳои фиребгаронаи ӯ бовар карда ҷои ба беморхона рафтан дар охир маблағҳои пулии худро беҳуда сарф карда ба натиҷае нарасиданд. зимни санҷиш ва пурсиши боздоштшуда муайян гардид ки Тағоев маҳз бо мақсади ба даст овардани маблағ ба ин амали нангин даст задааст. масалан одамон назди шумо барои кадом бемориҳояшон барои бемории сар, барои бемории желудка, барои фарзанд ина пекорда меяд. чӣ кор мекунед шумо? ман дастура мехонам суф мекунам шуна меравад. ман чанд вақт боз бемории фишорбаландӣ дорам. як рӯз бародарам ба ман гуфт ки Эшонбобо чунин бемориҳоро дуруст мекунад. бо бародарам ба хонаи Эшонбобо омадам то ба дардам даво бахшад. аз шавҳари якумам ки 4 сол зиндагӣ мекардам аз рӯи бефарзандӣ ҷудо шудам. 2 сол боз бо марди дигаре издивоҷ кардам. айни ҳол шавҳарам дар Федератсияи Россия дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст. ба ман дар бораи ин мулло гуфтанд ки аз бефарзандӣ табобат мекардааст. ба наздаш омадам ки қайтарма кунам ва шавҳарам биёяду ман фарзанддор шавам. алло ба ман оби даму қайтарма дод.
ولی حالم خوب نشد. وابسته به حالت جای داشته نسبت نام برده با دسترسی ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل مأموری ترتیب داده شده است. امروزها به مشاهده می رسد که شخصان الهیده رو به طلبندگی و صدقه پرسی آورده شاید در حقیقت بعضی از آنها محتاج باشند. اما کاربری میلیسیا حالتهای برعکس را آشکار ساخت که شخصان عموما به کمک یارمندی احتیاج نداشته شغل گدایی و طلبندگی را مایه روزگذرانی خود قرار دادند. میلیسیا در ولایت سوخت مردم فریبی و چهره اصلی همین گونه یک عائله را آشکار نمود. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. کارمندان شعبه کوفتکوی جنایتی ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت سوخت مردم فریبی و چهره اصلی همین گونه یک عائله را آشکار نمود. شهروند رحیمова Тутихон Ҷумаевна соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи маҳаллаи Румони ҷамоати диҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷалби фарзандони ноболиғаш дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба ҳамин гуна фаъолият одат кардааст. Шавҳари номбурда шаҳрванд Ғафуров Муроҷон Мирғафурович соли таваллудаш 1987 дидаву дониста барои машғул шудан ба талбандагӣ ва садақаҷӯии онҳо мусоидат карда ҳамарӯза тавассути воситаи нақлиёт онҳоро ба нуқтаи фаъолият саҳни маркази савдои Амид воқеъ дар маҳаллаи 13-уми шаҳри Хуҷанд дастрас ва бозпас мегирад. Электромобили гифтаму ҳамин кади оварда монда сони шаба аслану гром рафтам. Чанд хона буд? ду хона ани модарам ки сете ин коро бас мешад адом мешад. Аин брондо мебирем аин рӯзо. ин дар ҳолест ки зану шавҳар солиму бардам ва қобилияти кор кардан доранд ва бо назардошти шароити хуби зиндагӣ манзили истиқоматӣ ва 3 адад воситаи нақлиёт аз ҷумла воситаи нақлиёти электромобил фақириву бенавоӣ ва эҳтиёҷмандиро ба онҳо нисбат додан рост намеояд. 3 та нақлиёт дорам, як чайка мегадам, 2 та аренда додагӣ, рӯзаш 70 сомон, як мава 2100 сомон мешад. зимни санҷиш муайян карда шудааст ки шаҳрванд Муроҷон Ғафуров дар ҳоли ҳамсару фарзандонашро ба талбандагӣ сафарбар ва аз ин ҳисоб ба муфтхӯрӣ одат кардааст ки худ тавассути воситаи нақлиёти гаронарзиш гаштугузор ва боз 2 адад сабукравро ба иҷора дода даромади пулӣ ба даст меорад. Талбандагиву гадоии ҳамсар манбаи иловагии даромад барои ин оилаи солим аст. аз таъсири пеш бурдани рӯзгори носолим 2 фарзанди хонавода ки хонандаи мактаб мебошанд на ҳамавақт дар дарсҳо ҳозир мешаванд. бо мавҷудияти шароитҳои моддӣ воқеан наметавон ин оиларо ба табақаи ниёзманди ҷомеа мансуб донист. ман мошина гифтагӣ Ғафуров Муроҷон 70 сомони аренда медодам, якма ҳозир 150 договорка гифтагӣ. баъд 1 сол мошина нима мешад. ҳар рӯз как надо пулаша додосам пеш. агар дертар тед занг мезанам? як рӯз 2 рӯз агар ба ногу кор нашуда монад телефонка пул меписам. ба таъкиди милитсия омили асосӣ рӯ ба муфтхӯрӣ овардани инсонҳои солим раҳмдилии мардуми хайрхоҳ аст ки бо қонеъ кардани талаби садақаҷӯ сафи гадою талбандаҳоро зиёд кардааст. ин дар ҳолест ки мумкин аст хайру эҳсонро ба интернатҳо, хонаи маъюбону бепарасторон ва дигар корҳои ободонӣ ба манфиати ҷамъиятӣ нигаронда шуда сарф намуд. кормандони милитсия бо оилаи Ғафуровҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида огоҳ карданд ки аз ин шуғли ба шахси солим номуносиб худдорӣ намоянд ва ба меҳнат ва зиндагии солим машғул шаванд. дар сурати такрорёбӣ тибқи талаботи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ҳамдиёрони арҷуманд, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи лаҳзаина. мақсад аз таҳияи барнома баланд бардоштани шуури ҳуқуқии аҳли ҷомеа мебошад. умед дорем ки шумо баҳри пешгирии кирдорҳои ҷиноятӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ бо милитсия ҳамкории худро дариғ намедоред. хайр то дидори дигар, хона ободу хушрӯзгор бимонед. ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, қарор дорем дар мағозаи молҳои техникӣ беҳтарин. дида истодед ман дар мағоза ҳастам, дар хизмати шумоён. дар ютуб канали мо дар инҷа телефон суроға ҳаст. дар мағозаи мо таҷҳизоти техника, холодильник, телевизор, мошини ҷомашӯи автомат ва полуавтомат, кондитсионерҳо, ҳама чиз бо нархҳои 10 то 20% иқдоми калонсар шудааст. дар канали мо подписатсия кунед, лайк монидро фаромӯш накунед дӯстони гиромӣ ва метавонед соҳиби тӯҳфа шумоям шавед. мағозаи мо дар шаҳри Хуҷанд, молҳои техникӣ беҳтарин, рӯпарои филологи тоҷик.